Ассалом, бинандагони гиромӣ, нашри навбати барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати Душанбе дар боғи Куруши кӯчаи сайёҳии мавсимӣ ташкил, ки то 11 декабри соли равон меёбад. Тафсилоти беши Ҷаҳонгир Сафарализод. Бо шарофати давлатӣ ва ташаббусу иқдомоти созандаи роҳбарияти давлат имрӯз Душанбе ба шаҳри мавриди ҷӯи сайёҳони хориҷӣ табдил ёфтааст. Барои шинохти таъриху фарҳанг ва аз наздик дидани пойтахти Тоҷикистони офтоб шаҳрвандони мароқ доранд. Бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти шаҳри Душанбе ҷиҳати рушди сайёҳӣ, тарғиби миллӣ, ҳунарҳои дастӣ, зарфияти сайёҳӣ, таъмини фарҳангии пойтахт ва фароғати сокинону меҳмонони он дар доираи тақвияти ҳамкориҳои бародаршаҳрӣ миёни шаҳрҳои Душанбе ва Теҳрон дар боғи Куруши Кабир кӯчаи сайёҳии мавсимӣ ташкил кард. Салом, عرض ادب خدمت مردم خونگرم تاجیکستان. بنده مهدی هستم از گذر گردشگری تهران و اجرایی کوچه گردشگری کبیر. فضا عالیه، همه چی مهمتر خونگرم و همزبان هستن که واقعا واسه نعمته، فوق العاده است. واقعا شهر شکوه این چند سال خیلی پیشرفت کرده و خیلی سریع رو به رشد، قابل تحسینه، عالیه واقعا. تاجیکستان والا الان خیلی رو به پیشرفته و خیلی خوب داره میشه. اینکه به توریست خیلی دارن اهمیت میدن و استقبال پارسال از ایران، فکر کنم زبونی با ایرانیا که ما همزبونید، کشور همسایه و دوستید، بزرگترین نعمتی تا ماست. من انگار تو کشور خودمم، اصلا احساس بد نمی‌کنم. Маврид ба зикр аст, ки ташкили сайёҳӣ дар ҳузури намоишгоҳи байналмилалии Душанбе 2025 ҷониби ширкати ҳафт иқлими Бармани Ҷумҳурии Исломии Эрон дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Сайёҳати Диёр 11 декабри соли равон Куруши Кабир амалӣ мегардад. Тибқи диҳандаҳои омори сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон, хусусан ба Душанбе, нисбат ба солҳои қаблӣ рӯзҳо ба маротиб зиёд гардидааст, ки натиҷаи заҳматҳои созанда ва бунёдкорона аст. Ҳар сайёҳе, ки имрӯз ба Душанбе ташриф меорад, аз муосиртарин шароит баҳравар мегардад ва ба худ таассуроти нек мебардорад. Я первый раз в Таджикистане и первый раз в Душанбе. И я восхищена. И я поражена, какой он современный, какой он чистый, какой он красивый. Мне показали все значимые места вашего города, и я стала в полном восторге от доброжелательности людей, от того, как хорошо все разговаривают. Я тебя люблю. خوشحالم از اینکه تو این کشور عزیز تاجیکستان و در مردم عزیز تاجیکستان هم و سرشار از آر مردم مهربان، هر جا که نگاه میکنیم لبخند میزنن، مخصوصا وقتی متوجه میشن ما ایرانی هستیم، خیلی بهتر رفتار میکنن. دوشنبه رو دوست دارم چون شباش خیلی زیباست. با اینکه سرده، مردم از ما نگاه نمیکنن، در کنار و باشه که به همه Кӯчаи мавсимӣ соати 11 то 22 фаъол мекунад. Баргузории баҳои фарҳангӣ, намоиш ва фурӯши ҳунарҳои чӯбкорӣ, заргарӣ, гулдӯзӣ, кулолгарӣ, чакандӯзӣ, лимбофӣ, ошӣ, хӯрок ва ҳои лазиз ва обҳои ташнашикани, бозиҳои шаҳри варзишӣ, озмуни викторинаҳо, ки намоиши театрӣ, гулбардории ҳои миллӣ, чорабиниҳои фарҳангӣ дар назар. Ин иқдом метавонад барои ташкили кӯчаи сайёҳӣ амалкунанда пойтахти кишвар мусоид фароҳам. Дар қисми зиёди барқ аз обҳо ва дарё мешавад. Маҳз аз ин рӯ дар мавсими сатҳи об дастрасии барқ муҳим аз ҳар вақти дигар. Камбориш омадани тӯлонӣ ва камбудии об дар дарёҳо ба тавлиди барқ таъсир расонидааст. Аз ин рӯ истифодаи оқилонаи қувваи барқ калиди устувории энергетикии кишвар дар ин давраи муваққатӣ мебошад. Шарҳи мавзӯъ ҳамкорони. Дидани ҳаҷм дар обанбори боиси коҳиш ёфтани истеҳсоли рӯи барқ гашт. Ба вуҷуд чунин ҳолат Тағйирёбии иқлим ба боришоти кам рабт дорад. Ин ҳам дар ҳоли 98 рӯи барқ дар Тоҷикистон нерӯгоҳҳои об истеҳсол мешавад. Соли гузашта дар оғози моҳи декабр кӯҳҳо барфпӯш буд, аммо дар ин рӯзи соли равон ҳолат чунин, яъне барф ба амал наомад ва ин ҳолат сабаби кам гардид. Шароити кунунӣ раванд тақозо дорад, ки ҳар хонавода, дар ташкилоту муассисаҳо сарфакории нерӯи барқ ҳатмӣ маъмулӣ талаб. Дар қатори даҳҳои муҳими ки мутахассисони соҳа таъкид мекунанд, бояд истифодаҳои каммасрофи барқӣ аввал қарор дошта бошад. Беҳуда аз ҳар гуна гармкунакҳои истифода набарем, ҳои каммасраф бештар истифода барем ва умуман техникаи ки имрӯз дар рӯзғори мо истифода бурда мешавад, сарфакорона, ҳатто дар истифодаи он техникаи як система ном ҳаст, сарфа карда мешавад, ҳамонро истифода кунем, беҳтар будагист. Маҳдудияти нерӯи барқ, ки муваққатӣ аст, сокинон бо дарки муҳимияти масъала бояд дар ин шабу рӯз аз дастгоҳҳои каммасраф ва аз воситаҳои алтернативии барқароршавандаи ба монанди панелҳои офтобӣ ва дар таъмини гармӣ аз ангишту дигар маводи сӯхт истифода баранд. Ҳоло дар кишвар вазъи ҳаво мӯътадил аст ва ҷорӣ шудани маҳдудият дар ин шабу рӯз ба он хотир аст, ки дар сардиҳои фасли зимистон таъмин бо нерӯи барқ бештар шавад. Эҳсоси масъулияти шаҳрванд, татбиқи амалҳои сарфаҷӯӣ дар истифодаи нерӯи барқ роҳи камтаъсир кардани мушкилот ба ҳисоб меравад. Баъзе оилаҳое ҳастанд, ки омӯхтаанд, дар хонаи худашон аллакай гази биологӣ истифода бурдосиянд, ки ин ҳам як алтернатива, энергияи алтернативӣ аст. Ва хушбахтона имрӯз мо мебинем, ки дар бозорҳо ҳама панелҳои офтобӣ ё дигар воситаҳои алтернативии истеҳсоли нерӯи барқ ё ки гармидиҳанда ҳастанд. Ин як беҳтарин иқдом аст, ки ба некӯаҳволии халқ нигаронида шудааст. Соли оянда бо татбиқи 10 лоиҳа вазъи таъминот бо нерӯи барқ беҳтар хоҳад шуд, ки дар ин росто сохта ба истифода додани нерӯгоҳҳои офтобӣ дар меҳвари фаъолияти ҳукумати кишвар қарор дорад. Аз ҷумла дар вилояти Суғд барои беҳтар шудани вазъи таъминот бо нерӯи барқ бунёди нерӯгоҳи ноҳияи амалӣ карда. Коршиносони соҳа иброз медоранд, ки бо зиёд шудани нерӯгоҳҳои офтобӣ ва баланд шудани сарбанди нерӯгоҳи Роғун мушкилоти мавҷуда комилан аз байн рафта, соли 2027 тибқи супориши роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистон ба истиқлоли энергетикӣ хоҳад расид. Вобаста ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ин замина иҷро намудани бандҳои нақшабиниҳо оид ба сохтмон ва ба истифода додани иншооти гуногунсоҳа дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон корҳои назаррас амалӣ шуданд. Зиёда аз 1390 иншоот ба нақша гирифта шуда, аз он 1330 иншоот мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. Гузориш дар ин хусус. Дар заминаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар муддати 34 соли замони соҳибистиқлоли давлатӣ ба натиҷаҳои баланди созандагиву бунёдкорӣ ноил гардид. Айни ҳол вилоят дар марҳилаи нави рушд қарор дошта, қатори дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ба ифтихори сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагиву бунёдкорӣ вусъати тоза касб намуда, сохтмони иншооти таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ идома доранд. Дар ин замина дар вилоят сохтмони зиёда аз 1391 иншоот ба нақша гирифта шуда, 1330 иншоот мавриди истифодабарӣ қарор дода шуданд. Дар 100 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ ҷараён доранд. Кишвари мо чеҳраи худро, симои худро сол то сол не, балки ҳар лаҳза ва ҳар сония дигар карда истодааст. Хусусан агар ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон назар андозем, ба шаҳри Хоруғ, имрӯз ободонию созандагӣ, яъне, бисёр ҳам назаррас аст ва мо, сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хоруғ, аз ин пешравию ободонӣ хеле хушҳол ҳастем ва мехостам аз номи тамоми сокинони вилоят миннатдории хешро Ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти маҳбуби кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ин қадар ғамхориҳо зоҳир намудан ба мардум, ба мардуми яъне меҳмоннавози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз самими қалб расонам. Дар заминаи амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои президенти кишвар дар қаламрави вилоят дар баробари бунёди коргоҳву корхонаҳои саноатӣ, бунёди муассисаҳои таълимиву томактабӣ муташаккилона идома дорад. Ба ин васила дар дурдасттарин ҷамоати деҳоти вилоят низ бунёди иншооти соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ хуб ба мушоҳида мерасад. Сокинони вилоят аз раванди корҳои ободониву созандагӣ изҳори миннатдорӣ намуда, аз таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати мамлакат дар самти рушди ҳар як шаҳру ноҳияҳои вилоят арзи сипос менамоянд. Ҳоло корҳои бунёдӣ дар як қатори иншооти таъиноти гуногун идома дошта, то таҷлили арзанда 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят ба истифода дода хоҳанд шуд. Бо ин мақсад дар қаламрави вилоят аз иншооти таъиноти гуногун зиёда аз 45 иншооти соҳаи тандурустӣ, 90 муассисаи соҳаи маориф ва беш аз 100 корхонаи истеҳсолӣ сохта ба истифода дода мешаванд, ки ба рушду пешрафти иқтисоду иҷтимоии вилоят ва беҳбудии сатҳу сифати зиндагии мардум равона карда шуданд. Бояд гуфт, ки аз шарофати неъмати пурарзиш истиқлолият имрӯз маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ ба як шаҳри замонавию пешрафта мубаддал гардида, дар ин шаҳри афсонавӣ имрӯзҳо боз сохтмони чандин иншооти дигар идома доранд. Мардуми ин диёр бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот ва ваҳдату ягонагӣ умри осудаву зиндагии шоистаро ба сар бурда истодаанд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Ахбор. Дар ноҳияи Фархор ба рушди инфрасохтори сатҳи маҳал таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мегардад. Татбиқи чунин ҳадафҳо ба бунёди иншооти гуногунтаъинот, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва дар маҷмӯъ ба сатҳи некуаҳволии мардум замина гузошта, ин омил барои рушди дигар соҳаҳо низ шароити мусоидро фароҳам овардааст. Гузориши ҳамкорони мо. Бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат дар баробари ташаббускориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорону сокинони ватандӯсти ноҳияи Фархор дар самти ободониву бунёдкориҳо ва рушди сатҳи маҳал саҳми арзишманд доранд. Ин навбат корҳои роҳсозӣ дар ҳудуди деҳаи Дарқади ҷамоати деҳоти Дарқад бо суръату сифати баланд ҷараён дорад. Тибқи нақша мунфаршнамоии роҳҳои автомобилгарди кӯчаҳои деҳа дар масофаи беш аз 5 километр бо паҳноӣ аз 6 то 7 метр ва ғафсии 8 сантиметр амалӣ карда мешавад. То кунун наздики 3 километр роҳи ҳудуди деҳа бо назардошти таъмини равшаннамоӣ, бунёди роҳи пиёдагузар, бетонрезии ҷӯйборҳои обгузари ду канори роҳ, гузоштани қутиҳои партов ва амалисозии дигар тадбирҳои ободонӣ ба итмом расида, чунин раванди роҳсозӣ дар қисмати дигари кӯчаҳои деҳа бо вусъат идома дорад. Бо мақсади таъмини сифатнокии роҳи автомобилгард, техникаву механизмҳои соҳавӣ ҷалб гардида, ҷараёни корҳои сохтмонӣ зери назорати доимии мутахассисон мебошад. Иқдоми мазкур бо саҳмгузориҳои сокинону соҳибкорони маҳаллӣ роҳандозӣ шуда, дар доираи омодагиҳои сазовор ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида истодааст. Имрӯз мардуми деҳаи мо, ҷавонони деҳаи мо иқдом гирифтанд, дар тақрибан 3 километр раҳи деҳаро мунфаш карда истодаанд. Мардум аз ҳамин хирсанданд, мардуми деҳа, ки имрӯз раҳо асфалтпӯш шудаву зиндагии мардум бениҳоят нақш шуда истодааст. Пеш аз асфалтпӯш кардани ҳамин роҳҳо бисёр раҳи деҳа мушкили гузар буд. Баъди асфалтпӯш кардани ҳамин раҳҳо мардум мушкилшон осон шуд. Ҳар як нафари ҳамин деҳа барои асфалтпӯш кардани ҳамин деҳа саҳмша гузоштагиаст. Ин нишонаи тинҷиву амонӣ, нишонаи беҳтар шудани зиндагии мардум аст, ки имрӯз мардуми мо раҳҳоро асфалтпӯш карда истодаанд ва зиндагишон пеш рафта истодааст. Сокинони деҳа бо ҳашари дастҷамъона корҳои иловагиро бо қувваи дастӣ иҷро намуда, раванди корҳои сохтмониро суръати бештар расонида истодаанд. Дар баробари мунфаршнамоии роҳҳо инчунин 5 пули мошингузар низ дар ҳудуди деҳа бунёд карда шуд. Вобаста ба таҷдиду бунёди роҳҳои автомобилгард дар ноҳияи Фархор давра ба давра иқдомҳои созандаву тадбирҳои муассир амалӣ гашта, ин омил ба рушди дигар соҳаҳо дар ноҳия заминаи мусоидро фароҳам сохтааст. Ҷамоат дар хад аз 6 деҳа иборат мебошад. Дар деҳаҳои мо ободонии сонагӣ рафта истодааст. Мо дар оянда бо ниятҳо дорем, ки ҳамин шоҳроҳе, ки байни ҷамоат байни ноҳия пайваст мешавад. 12 километр мо мехоҳем то 35-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон асфалтпӯш карда диҳем. Аҳолии деҳа бо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии кишвар иқдому ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакатро ҷонибдорӣ намуда, бо ифтихор дар ободониҳои сатҳи маҳал саҳмгузорӣ карда истодаанд. Ба ҷуз аз бунёди пулҳо ва аз навсозии роҳҳои автомобилгард, ҳамзамон сутунпояҳои чӯбини хатҳои барқи ҳавоии кӯчаҳои деҳаро бо сутунпояҳои нави бетонӣ иваз намуда, ҳамзамон бо насби чароғҳои аз офтоб нерӯгиранда равшаннамоиро низ таъмин намуданд. Ғайр аз ин, бо маблағгузориҳои сокинон дар маркази деҳа бунёди бинои дуошёнаи беморхона идома дорад. Иншооти мазкур бо назардошти афзоиши шумораи аҳолӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ бунёд шуда, баҳри ҳифзи солимии ҷомеа ва беҳтарнамоии сатҳи хизматрасониҳои тиббӣ ба сокинон мусоидат менамояд. Ҳамчунин бо саҳми яке аз соҳибкорони деҳа бо кандани чоҳи амудӣ аз чуқурии 76 метр ва сохтани анбори захиравии об барои сокинон оби тозаи нӯшокӣ таъмин гардид. Иқдоми дигаре, ки дар натиҷаи ҳаммаромиву иттиҳодии мардум амалӣ карда шуд, ин тоза намудани заҳбуру заҳкашҳои ҳудуди деҳа ба масофаи 7 километр мебошад. Акнун барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини фаровонҳосилӣ шароит беҳтар гардид. Тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ ва амалисозии дигар иқдомҳо низ бо саҳму ташаббускориҳои сокинон ба ободии деҳа ва сатҳи некӯаҳволии мардум боис шуда, идомаи чунин ҳадафҳои созанда то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ пурра татбиқ мегарданд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Фархор, Ахбор. Тӯҳфаи арзишманди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шоҳасари безаволи Абдулқосим Фирдавсӣ Шоҳнома имрӯз ба сокинони шаҳри Панҷакент расонида шуд. Ин иқдом, ки бо ҳидояти сарвари давлат ҷиҳати таҳкими худшиносии миллӣ ва арҷгузорӣ ба мероси ниёгон роҳандозӣ гардидааст, боиси рӯҳбаландиву нишоти сокинон гардид. Гузориш дар ин хусус. Шоҳасари гаронбаҳои Абулқосим Фирдавсӣ Шоҳнома, ки ҳамчун рамзи ифтихор ва хиради миллати тоҷик эътироф шудааст, ба шаҳри Панҷакент ворид гардид. Ин китоб ба ҳар хонавода ҳамчун тӯҳфаи пешвои миллат ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ тақдим мешавад. Нашри нав ва мукаммали Шоҳнома дар 2 ҷилд ва бо теъдоди 1 700 000 нусха нашр шудааст ва ба ҳар оилаи сокини Тоҷикистон, аз ҷумла 60 000 оилаи сокинони шаҳри Панҷакент низ нусхаҳои тозанашри ин шоҳасар тақдим карда мешавад. Боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст, ки имрӯз ба шаҳри бостонии Панҷакент низ тӯҳфаи деринтизори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, асари безаволи Ҳаким Фирдавсии Шоҳнома дастраси аҳолии шаҳру деҳоти Панҷакент гардид. Ва мо имрӯз дидем, ки мардуми шаҳри деҳоти Панҷакент бо хушнудӣ ин асари хеле қиматбаҳоро қабул карданд. Бояд қайд намуд, ки асари бузурги Шоҳнома аҳамияти таърихӣ дорад, аҳамияти тарбиявӣ дорад ва асарест, ки он аз аҷдоди гузаштагони миллати тоҷик нақл мекунад ва қаҳрамонони он тимсоли имрӯз намунаи ибрати шаҳрвандон аст. Мо ифтихор мекунем, ки мардуми шарифи Тоҷикистон ба қадри заҳматҳои муҳтарам пешвои миллат мерасанд ва мардум барои сайқал додани маърифати худ диққат медиҳанд. Иқдоми мазкур ҷузъи барномаи давлатии боло бурдани маърифати миллӣ ва эҳёи суннатҳои китобдорию китобхонӣ мебошад, зеро Шоҳнома маҳсули 35 соли ҷустуҷӯву эҷоди Фирдавсии ҳамосаи бошукӯҳест, ки дар он ватандӯстӣ, арҷгузорӣ ба анъанаҳои миллӣ ва таърихи кӯҳани мардуми тоҷик бо тозагии хос инъикос ёфтааст. Дар шаҳри Панҷакент барои таъмин намудани ҳар хонавода ба ин китоб ҳадафи асосӣ гузошта шудааст. Бо ин мақсад гурӯҳҳои корӣ аз ҳисоби кормандони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, омӯзгорон ва фаъолони маҳаллаҳо ташкил гардида, ба хонаҳои пиронсолон, беморон ва ашхоси барҷомонда шахсан рафта китобро ба дасти сокинон месупоранд. Мардуми сарбаланди шаҳри Панҷакент ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллиро бо як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва инсондӯстона қабул намуда, ба мақсади ҳифзи мероси ниёгон китоби Шоҳномаи безаволи Ҳаким Фирдавсиро бо як рӯҳияи баланд қабул карда истодаанд. Сокинони Панҷакент ин иқдомро ҳамчун нишонаи ғамхории раҳбарияти мамлакат дар роҳи боло бурдани маърифати ҷомеа, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва таҳкими худшиносии миллӣ истиқбол мегиранд. Боиси хурсандист, ки ин китоби ноёб, китобе ки солҳои хеле пеш нашр шуда буд, имрӯза на танҳо Дастраси баъзе қишлоқҳои барқ дастраси ҳар як оилаи ҳар як хонаводаи Тоҷикистон мешавад. Мо аз ин бисёр хурсандем. Иқдоми тақсимоти Шоҳнома аз ҷониби Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифодаи возеҳи таваҷҷӯҳи раҳбари давлат ба фарҳанг, таърих ва худшиносии миллӣ мебошад. Ин амал имкон медиҳад, ки ҳар хонавода ба ганҷинаи беназири адабиёти классикии тоҷик дастрасӣ пайдо карда, насли ҷавон ба мутолиа, омӯзиши мероси ниёгон ва рӯҳияи ватандӯстӣ бештар ҷалб гардад. Далери Бозор, Хайём Ҷӯразода, шаҳри Панҷакент, Ахбор. Аз ҳисоби меҳнати пурсамар ва таҷрибаи беназири лимӯпарварӣ дар баробари таъмини бозорҳои истеъмолӣ, ҳамзамон кишоварзони ноҳияи Ҷайҳун зиёда аз 1500 тонна лимӯи босифати ватаниро ба хориҷи кишвар содирот намуданд. Аз таҷрибаи лимӯпарварони ноҳияи Ҷайҳун Гулчеҳраи Саттор гузориш медиҳад. Аз парвариш ва истеҳсоли меваҳои ситрусӣ сокинони ноҳияи Ҷайҳун ҳосили босифату фаровон ва ба бозори ҷаҳонӣ ҷавобгӯй ҷамъоварӣ намуда, аз ин ҳисоб фоидаи зиёд гирифтаву иқтисодиёти хонаводагиашонро мустаҳкам менамоянд. Майдони гармхонаҳое ки дар онҳо парвариши лимӯ ба роҳ монда шудааст, дар ин ноҳия 270 гектарро ташкил медиҳаду ҳавасмандие ки саҳмдорони деҳот ба истеҳсоли ин меваи гармӣ дӯст доранд беандоза аст. Сокини ҷамоати деҳоти панҷи ноҳияи Ҷайҳун Абдураҳим Тоиров дар қитъаи замини наздиҳавлигиаш бештар аз 200 ниҳоли лимӯро парвариш мекунад, ки дар натиҷаи риояи агротехникаи дурусти парвариш аз як дарахти лимӯ метавонад зиёда аз 70 килограмм ҳосил гираду 1 килограммашро аз назди хонааш 15 сомонӣ ба фурӯш барорад. Ин деҳқони асил ободии рӯзгору баракати хонадонашро аз самари меҳнат мебинаду дар баробари лимӯ дигар меваҳои ситрусиро низ дар замини наздиҳавлигиаш барои таҷриба парвариш мекунад. Ин лимӯпарвари бо таҷриба аз самари меҳнат метавонад то 15 тонна ҳосили босифати лимӯ ба даст оварда, аз фурӯшаш 225 000 сомонӣ фоида бинад. Истифодаи самараноки замини пурфайзи диёр имкон медиҳад, ки мардумонаш дур нарафта дар назди хонаи худ меҳнат карда роҳат бинанд. Ба мисли ин лимӯпарвари асил дар ин ва дигар деҳоти ноҳия зиёданд нафароне, ки бо муҳаббат солҳои зиёд ба парвариши лимӯи аз лиҳози экологӣ тозаю аз ҷиҳати таъм нотакрор машғуланд. Дар ноҳияи Ҷайҳун дар ҳам бахши аҳолӣ, ҳам дар хоҷагиҳои деҳқонию ҷамоавӣ дар майдони 270 гектар гармхонаҳои лимӯпарварӣ мавҷуд аст, ки аз ҳамин 230 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. Аз 230 гектари ҳосилдиҳанда 120 гектараш дар бахши аҳолӣ ва 110 гектараш дар хоҷагиҳои деҳқонии фермерӣ ҳастанд, ки айни замон ҷамъоварии ҳосили лимӯ дар ноҳия идома дорад ва ба ҳисоби миёна аз 1 гектар гармхонаи лимӯпарварӣ 500 то 520 центнер, яъне 50 то 52 тонн ҳосили лимон ҷамъоварӣ карда мешавад. Барои гирифтани манфиати бештар ва таъмини фаровонии бозор дар фасли зимистону баҳор ва тобистон ба ин меваи серхаридор хоҷагидорон дар ҳолати муайян лимӯро дар сархонаҳо нигоҳ медоранд. Имрӯз соҳибкорон омада аз ҳамин деҳқонони ноҳияи Ҷайҳун харидорӣ намуда барои содирот ба хориҷи кишвар, ҳам инчунин барои сардхонаҳо барои нигоҳ доштани намуди лимӯ то давраи баҳорӣ гирифта истоданд. Айни замон аз ҳар як гармхонае ки дар хоҷагиҳои деҳқонии фермерӣ ҳастанд, дар бахши аҳолӣ ҳастанд, аз 1 гектараш то 50-52 тонна лимон истеҳсол шуда истодааст. Аксари лимӯпарварон имсол аз ҳосил, фурӯш ва содироти лимӯ манфиати хуб дида, барои боз ҳам рушд додан ва баланд бардоштани маҳсулнокиаш талош менамоянд. Бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии Ахбор хотима меёбад. Саломат бошед.